қисми дуюм шаби эҷод. дар хилвати ҳуҷраи даруни боғ сухан офарида мешавад. насри хушку беранги достонҳо ба назми тари рангин табдил меёбад. достонҳо мисли дарахте ки аз зимистон баромада дар баҳорон андоми бараҳнаашро бо шоху барги сабз мепӯшонад ва гулафшон мешавад, ба зевари шеър ороста мегарданд. силсилаи достонҳо аз қаҳри торикӣ асрҳо сар зада, аз ёд ба ёд, аз авлод ба авлод гузашта то ба замони шоир расидааст. шоир ба он силсила шаддаҳои дуру гавҳари сухан ҳамоил месозад. маҷмӯаи достонҳо, шоҳномаи мансур, китоби ғавси дарозрӯя, дигар китобҳои таърихӣ, ахборҳо, вақоеъномаҳо ба форсию арабӣ ба рӯи мизи таҳрири шоир дар тоқчаҳои ҳуҷра хобидаанд ва чандин сол инҷониб пӯшида намешаванд. дар варақаҳои назми мутантани разми шоир шоҳон ва ҷаҳонпаҳлавонони бостонии аҷам зинда гардида, корномаҳои аҷоибашонро ба шоир нақл мекунанд. тапотапи суми аспони ҷангӣ, шиҳаи раъдосои онҳо, ҳаёҳӯи размоварон, чакочаки шамшерҳои хунрез, бонги ваҳмангези таблу дуҳулҳо, наъраи фалакпечи карнайҳо мудом дар гӯши шоир танинандозанд. дар фароғи ҷангу набардҳо хиратмандон ва донишварони бостонӣ ҳам ба меҳмонии ӯ меоянд, мусоҳибаш мешаванд, панду ҳикматҳояшонро баён месозанд. боз рӯи мизи пасти васеъ дафтари борику дарозе хобида буд. саҳифаҳои дафтар пур аз хати майдаи нимкур, қайдҳои хотироти шоиранд, аз мутолиаи ахбору осори форсӣ, арабӣ, паҳлавӣ ва ҳам ривояту афсонаҳо ки дастонсарои пурҳавсала дар шаҳрҳои Эрони Турон гашта, онҳоро аз нақли ровиёни зинда навишта гирифтааст. дар сукути шабонгоҳӣ вай ба дами даричаи хуҷра нишаста дар рӯшноии шам қалам меронад. аз берун чироси чирчиракҳо ва шавоси кашафруд ба гӯш мерасид. шоир гоҳ-гоҳ найқаламашро гузошта, як даст ба решу ба дасти дигар тасбеҳи зарди ёқутӣ аз дарича ба боғи торик, ба ситоразори осмон ва ҳилоли моҳ назар духта, фурсате ғарқи фикр мешавад ва боз даст ба қалам мебарад. ба назм гардонидани қиссаи писарони Фаридун бисёр дароз кашид. шоир ин қиссаи ғамангезро якчанд сол пеш шурӯъ карда, вале ба охир нарасонда, ба назми достонҳои дигар машғул шуда буд. вай гоҳ-гоҳ ҳамин тавр мекард. агар дар навиштани достоне душворӣ, сакта, норавонӣ пеш ояду кораш пеш наравад, онро ба вақти дигар гузошта, достони наверо ба даст мегирифт. инак вай аз нав ба қиссаи Эраҷу Салму Тур баргашта буд. онро як моҳ боз менависад ва акнун ба фоҷиаи кушта шудани қаҳрамон расида буд. эраҷи софдил, накукор, хайрандеш он қадар ба дили шоир нишаста ва он қадар барояш азиз гаштааст ки вай аз кушта шудани ӯ ба даҳшат меояд, мисли ин ки хуни фарзанди худашро мерехта бошад. вай дар рафти иншои достонҳо ба қаҳрамононаш дилбаста мегардид. охир онҳо муддатҳои дароз ҳамдаму ҳамнишинаш, ёрони шабҳои бедорхобиаш буданд. ба ӯ роз мегуфтанд.
эраҷ низ инчунин. суханоне ки қаҳрамон дар аснои теғ кашидани бародари бадкинаш бояд ба вай бигӯяд, дар тафаккури шоир кайҳо тайёр ва ҳатто қариб манзум шуданд. аммо вай дар навиштани онҳо даранг мекунад, гӯё ба овардани он сатрҳои даҳшатангез ба рӯи коғаз дил намекунад. ниҳоят эраҷ ба тур гуфт: ба хуни бародар чӣ бандӣ камар, чӣ сӯзи дили пиргашта падар? маёзор мурое ки дона каш аст, ки ҷон дораду ҷони ширин хуш аст. ин суханон нидои дили худи шоиранд. бо ин вай гӯё мехост дасти турро аз фуруд овардани теғи барафрошта ба сару гардани эраҷ боздорад. вале дасти қотили сангдил боздошта нашуд. бадон теғи заҳробгун ханҷараш ҳаме кард чок он кайёни бараш. қалам аз дасти шоир афтод. вай бархоста берун баромад. тоби ситораҳо ва фуруғи доси борики моҳ аз байни анбӯҳи шохаҳои дарахтон ба зур гузар карда, гулбутаву шукуфаҳои ду бари пайраҳаро хира хира ба чашм намудор месозанд. сипас ӯ ба ҳуҷра баргашт. сари бурида ва тани ба хун оғуштаи эраҷи навҷавон аз дидаи хаёлаш дур намешаванд. шоир ба дил аз дунёи ду шиква мекунад, ки кораш ҳамеша чунин аст: одамиро аввал мепарварад, пас он мефиребаду мекушад. ӯ боз паси хонтахта нишаста қалам баргирифт ва қиссаро бо гилаи пурҳасрате аз ҷаҳони ҷафокор ба поён овард. ҷаҳоно бипарвардиаш дар канор, аз он пас надодӣ ба ҷон зинҳор. ниҳонӣ надонам туро дӯст кист, бар он ошкорат бибояд гирист. даричаро пӯшонд. аббои нимдошти сабзгунро, ки одатан дар вақти кор мепӯшид, аз танаш баровард ва шамъи фурӯзонро, ки аз он танҳо ба қадри сеяки ангушт боқӣ монда буд, пуф карда, паҳлӯи хонтахта бар рӯи якандози пахтанок паҳлӯ зада, абборо ба болояш кашид. чашмони хастаашро пӯшида ба хоб рафтанӣ шуд. аммо хоб куҷо? шаб кайҳо аз ним гузашта, вале ӯ ҳанӯз бедор аст. хотири ошуфта ва сари пур аз хаёлоти парешон хобро намепазирад. кош фотима меомаду якдам чангашро менавохт ё достоне мехонд, ба дил мегузаронид шоир. шояд нағмаи чангаш, овози маҳини диловези худаш ҳамчун аллаи модар хоби гурехтаамро ба ман боз меовард. ба шодии ӯ фотима худ ногаҳон ҳозир гашт, гӯё ки садои замири шавҳарашро шунида бошад. ҳушангҷон, шавҳарро фотима бо номи писараш ном гирифта аз пушти дар овоз дод: хобат бурдааст? бедорам, бедор. аз ҷой ҷаста дарро кушод абулқосим. биё меҳрубонам, ҳамин дам ёди туро мекардам. дилам гувоҳӣ медод, ки ту бедорӣ. охир чаро хобат намебарад? олам ҳама дар хоб, мурғу моҳӣ ҳама хуфтаанд. ба ҷуз ман ва фотимаҷонам. суханро аз даҳони занаш гирифт абулқосим. худат чаро нахобидаӣ? хоби гурезаи ту аз они маро ҳам аз дунболаш бурд, хандид зан. хуб, шамъат куҷост? барафрӯзам. шам сӯхта тамом шуд. дигарашро биёрам? кошки. алон меорам. фотима гашта рафтанӣ шуд. чӣ хуш буд агар каме шароб ҳам меовардӣ. аз паси ӯ хоҳишгарона гуфт фирдавсӣ. дилат шароб мехоҳад дар ин ними шаб? аз моҷарои фаридуну писаронаш ба танг омадам. тафовут надорад,
ба ин қарибӣ хобам намеояд. Чӣ мешавад ки як дам дилхушӣ кунем? Фотимаҷон, умедворам ки чангатро ҳам фаромӯш накунӣ. баъди ним соат шамъу кӯзачаи шароб бо 2 ҷоми нуқрагин ва анору турунҷи биҳӣ ҳама дар лаъли ниҳода, чанг дар бағал, кадбону ҳозир гардид. вақте ки шамъ афрӯхта шуд, фотима ба чашми шавҳараш беш аз пеш зебои дилрабо менамуд. хурраму хандон занашро оғӯш карда, як зайл нозанинам, меҳрубонам, моҳи тобонам гӯён рӯю мӯяшро мебусид. фотима аз соҳибҷамолони таърифӣ набошад ҳам чеҳраи сабзинаи дилкаши чашмони шаҳлои бануре дошт. миёнақадди борикандон буд. тарбиятдида ва хушсавод монанди шавҳараш деҳқоннажод буд. аз мусиқӣ низ бебаҳра набуд. чангро хуб менавохт. баъзан шабҳангом аз ҳавлии дарун ба ҳуҷраи шавҳараш омада бо хоҳиши ӯ чанг менавохт ё барояш афсонае мегуфт. абулқосим шунидани афсонаҳои ӯро дӯст медошт, ё ки аз шоҳномаи Мансур достоне мехонд. аз шавҳараш 7 сол хурдтар буда, дар муқобили марди 50-солаи тануманди каллакалони паҳнриш ҳамчун духтари нозуке менамуд. солҳои заношӯӣ гӯё ки ҳамвора муҳаббати шавҳарро ба занаш афзун мекард. кирдори бародарони эраҷ маро ба хаёлоти ғамангез андохт, мегуфт шоир. додари худашонро куштаанд. инсон ба дунё ҳамчун фаришта пок ва беайб меояд. пас ин дарандахоҳӣ дар табиати вай аз куҷост? пурсид ӯ ва худ ҷавоб дод. аз ҳирси ҷоҳ, нуфуз, сарват, ҳирси забардастӣ бар ҳамҷинсони худ. чӣ ҷойи ҳайронист, гуфт Фотима. магар ин ҷаҳонро ҷаҳони ҳирсу оз нагуфтаанд? инсон пок омада дар касофати ин ҷаҳон олуда мешудааст. маълум ки ҳар чӣ ба кони намак афтод, намак шавад. одамизод ба ақлу ҳуш ки даромад, фикрашро давом дод Абулқосим. дар ибтидо сари дуроҳае қарор мегирад. роҳи хайр ва роҳи шар. 2 ҳодии роҳ, ҳурмуз ва аҳриман. яке ӯро ба ин су, дигаре ба он су мекашад. он ки ҳодияш ҳурмуз аст, эраҷ шуд ва оне ки роҳбараш аҳриман буд, тур ё салм гардид. дар дили шаб ба рӯшноии шамъ шавҳару зан базми ширине оростанд ва май нӯшиданд. шоир аз нашъаи май сархуш ва аз навои чанг маҳзуз ба мақоми мусиқӣ сари дарозмӯяшро алвонҷ медод. аз эраҷ фориғ шудӣ? баъд аз ин чӣ менависӣ? чангро гузошта пурсид Фотима. ровиёни ахбор аксар воқеаҳои таърихро саҳл гирифта, бештар ба зоҳири онҳо аҳамият доданд. қиссаҳоро ба назм тавре бояд баён кард, ки муассир ва омӯзанда бароянд. интиқоми хуни эраҷро менависӣ? боз куштор, лашкаркашӣ ва ҷанг? охир ман таърихи аҷамро назм мекунам. салм ва тур бедодгар буданд. бедодгарии шоҳон аз бехирадии эшон аст. ҷое ки хирад ба дод пайванд нест, пайовардааш ба ҷуз зишткорӣ, ба ҷуз балову офат бар сари кишвар ва мардумон нахоҳад буд. ман бояд инро нависам, то панду ҳикмати қисса ошкор шавад. ҳушангҷон, ман пештар ба ту гуфта будам ва акнун ҳам мегӯям, ки чӣ хуш буд агар ту гирди ҷангҳои шоҳону паҳлавонон камтар мегаштӣ, ё ҳеҷ намегаштиву достонҳое монанди Рустаму Тахмина,
золу рудоба менигӯштӣ. чунин достонҳо хонанда ва шунавандаро ба шавқу завқ меоранд, мегирёнанд ва механдонанд, дилу ҷонро равшанӣ мебахшанд. аз ҷангнома чӣ суд? худат медонӣ, ки бе он ҳам замона пур аз ҷангу ҷидолҳост. халқи олам аз онҳо безоранд, рост мегӯӣ, вале бояд донист, ки сабабгори ин ҳама ҷангу ҷидолҳои хонумонсӯз чист ва кист. дар тӯли қарнҳо балою офате, ки пайваста аз ҷангу ҷидолҳо мехезад, 1000 карат беш аз офати зилзалаҳо ва селҳост. шоир тавре сухан мегуфт, ки гӯё пеши худ андешаи шунаво мекард. суханашро давом дод: имрӯз ҳам аҷам дар вартаи кашмакашиҳои хунин аст. туркони карохонӣ дар тараддуди лашкаркашӣ ба мулки сомонiyonанд. аслан ҷӯши нави ҳамон ҷангҳои бадфарҷоми Эрону Турон. ман акнун ҷангу ҷидол, харобию табоҳиеро, ки аз фитнаи он ду бародари тоҷдори Эраҷ бархост, менависам. чунон ки аз ин пеш ҳамин гуна оқибати нобихрадиву нооқибатандешаи Ковусшоҳ, Афросиёб ва шоҳони дигар навиштам ва менависам, то шояд савобу хатои пешиниён ба имрӯзиёну фардоиён дарси ибрат шавад. дар боби додгарӣ ҳам? пурсид Фотима. албатта, гузашти рӯзгорон омӯзгори хубест. ҳар ки аз ӯ таълим гирифтан хоҳад, ин омӯзгори пурдоннахуст ба вай ситамгорӣ бар зердастонро манъ мекунад. панди шоҳони некусиришт ва додгар, ҳикматҳои бузургмеҳри ҳакимро ман дар шоҳнома ба назм зикр кардам ва хоҳам кард, то шоҳони ситампеша агар надонанд, бидонанд, ки баҳрашон дар ду олам лаънати худо ва нафрини халоиқ асту бас. Абудулаф шунидааст: дар шаҳр баъзе касон маро ғоибона таъна мезаданд, ки умри азизро ба қиссапардозӣ зоя мекунад. аз қисса чӣ суд? ҷоҳилон намедонанд, ки достонҳои ман ҳама панду ҳикматанд, таҷрибаи рӯзгоранд. устод Рӯдакӣ гуфтааст: бирав зи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир, ки баҳри дафъи ҳаводис туро ба кор ояд. гӯянда то рафт, овозаш пасттар мешуд ва аз хастагӣ пинак мерафт. Фотима ба ғундоштани дастархон шурӯъ кард. ту хаста шудӣ, акнун роҳат бикун ва хоб бирав, гуфт ӯ ва бархост. шавҳараш ӯро аз доманаш гирифта боздошт. нарав, як имшаб ҳам бо ман бош, Фотимаҷони ширинам, ман туро пазмон шудам. зан дам назада бо табассуми ҳаёомез сӯи дар равон шуд. меравӣ? чӣ тавр дилат мешавад, ки дар ин гуна шаби муродбахш ошиқатро танҳо бигзориву биравӣ? дилситонам. хуб, меоям, хандида гузашт кард дилситонаш. аз хоби манижа хабар мегираму меоям. рафт ва баъд аз ним соат баргашт. ҷойи хоб андохт. субҳидам бо ҳам таҳорат карданд. бону агарчи он шаб аз хоб монда буд, боз ҳам хушу хуррам шавҳарашро ба масҷид ба намози бомдод гусолонида, худ ба ҳавлии дарун шитофт.